мардонагӣ ин муҳаррик аст ва бе муҳаррик ҳаракат нест. лозим мешавад то ки мошинро тела бидиҳем. Мардонагӣ ва далерӣ ин мисли муҳаррик аст ки бе муҳаррик ҳаракат карда намешавад ва ба баландӣ баромада намешавад. ва баландӣ вақте мо набаромадем иваз шуда наметавонем. вақте ки мо худамонро иваз накардем дар ҳолате мемонем ки ҳоло мо ҳастем. ва ки розӣ аст ки айни ҳол дар чунин ҳолат қарор дорем? Кадом мусулмон метавонад розӣ бошад дар ин ҳолат ки ман ба шумо мегӯям ки бисёри мусулмонҳо ба ин ҳолат розиянд? Як бародар ба ман гуфт, як бародар нақша мекашад барои ҷои қуръонхонӣ дар Германия. Дар як кунҷи масҷид варақаҳо тақсим мекарданд барои рӯзи кушодашавии масҷид. ва баъд он гуфт, ман мехоҳам ки якҷан варақаҳоро гирифта ба мардум тақсим кунам, шояд ки ин бародарон дар рӯзи кушодашавии масҷид биёянд. ва баъд ба он гуфт имоми масҷид, илтимос, ин лозим нест, мо намехоҳем ки барои худамон мушкилот эҷод кунем. агар барои мо ин хуб аст, бояд мо инро ҳамин тавр гузорем. ин барои онҳо хуб аст. рӯзҳои ҷумъа барои дарс омӯзӣ 10 нафар меояд. вақти олимҳо даъват мекунанд 30 нафар меояд. Чӣ ин хуб аст? бародар, дар шаҳри шумо чӣ қадар мусулмон аст? мо ҳисоб кардем 1% барои онҳо ин хуб аст. ана ин аст проблема. бовар кунед, ин аст проблема. мо намехоҳем ки аз барои чунин тарсонҳо дар машаққат бошем. барои ҳамин мо бояд ҳамеша тайёр бошем ки афзоиш биёбем. бародарон, дили ман пора мешавад, дилам хуншор мешавад вақте ман мешунавам ки 1%аш бародарони мо ҳастанд. бародарон, чӣ қадар мо аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дур шудаем?